Салом алейкум, подписчикои канали Хӯрек Наваб. Бародаро, диде ҳамин чиза ба воситаи қитичои чиқаде ки пепси меган ко ана як вар фарқ надора, метони ҳамхели мисол ба хатон ҳамхели чиз тайёр кунӣ. Айни шикор мере ё ягон мисол дамгирӣ ягон ҷо ана метони моиқапӣ бирен. Мақсад хулосаи видео нигоҳ кунед бародар чӣ хел тайёр мешавад. Бишнед пепси як чизи майдача давомбайни шумо мемонен, гирдоша шикоф мекунен. Ана хубише мисол як гӯё газ дар кор нест. Мисол 1 литр не ним литрам керосинай бензинай. Ана керосин мисол бо хубтарай. Ана метони ба воситаи ҳамихели чиз шухтон мисол ина ношкиш тайёр кунед. Ина 4 та ба воситаи 2 просто сима қат кадагиан мисол болт немхе контрагайка кадагиай ношки кадагиай. Ина мисол керосин. Ана барои чи мо байниш дар намегира барои чи ки мисол парошина мехчақа шикоф кадагиай амисо мисол алов ина мехе мебурояд. Ана ми чиза бисёр бо диққат боше бародаро и барои шумо мисол хела хубай ҳам чиз газ кофта намегарде. Ана моменти бесветӣ метоне ина мисол ҳамин чизо корто меоя. Ина мисол звукшам бине ки чӣ хел кор кардеста тарзи мисоли чойникҳои российски производствоай мисол ки чой куҷушид ҳамахе свисток мекашад. Ҳамин чиза гуфтам видеоро ба воситаи мисол ҳамин шумо да фаҳмонам ки ҳамин чизо шумо истифода баред. И чизи хубай чизе тайёр мекунед. Ина мардаки хуб қаҳва тайёр кадай баровай ҳамин чиза бародаро гуфтам ба шумо пешниҳод кунем. Канали мо мисол барои шумо полезнай фоидаоварай. Ҳамин ҳатман бародаро аз шумо ки хоҳиш мекунем подписатсия кане ҳамин канали Хӯрек Наваб. Иншолло видеои хуб ҷолиб барои шумо мо ҳаракат мекунем ки мисол пешкаши шумо гардем. Раҳмат ки бо мо ҳастед. Хӯрек Наваб ҳатман подписатсия кунед.